Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон домоди худ Ашрафҷон Гуловро сафири нави Тоҷикистон дар Туркия таъин кард. Дар ин бора рӯзи 5 июл оҷонсии Ховар хабар дод. Гулов шавҳари духтари чоруми президенти кишвар Парвинаи Раҳмон мебошад. тавре ки дар паём қайд карда шудааст, Гулов дар ин вазифа Маҳмадалӣ Раҷабионро бо сабаби ба нафақа баромаданаш иваз кард. бояд зикр кард, ки Гулов қабл аз ба сафир таъин шуданаш дар дастгоҳи марказии Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон кор мекард. худи духтари Эмомалӣ Раҳмон, Парвинаи Раҳмон, сардори яке аз раёсатҳои Вазорати тандурустии Тоҷикистон мебошад. Искренне приветствую вас на гостеприимной таджикской земле. нозирон қайд мекунанд, ки тамоми аъзоёни оилаи Эмомалӣ Раҳмон ё мансабҳои баландро дар ҳукумат ишғол мекунанд ва ё ин ки соҳаҳои гуногуни сердаромади иқтисоди Тоҷикистонро инҳисор кардаанд. ҳамин тариқ писари президент Рустами Эмомалӣ мансаби раиси палатаи болоии парлумон ва шаҳрдори пойтахтро ишғол мекунад. дар воқеъ шахси дуввуми муҳим дар кишвар ба ҳисоб меравад. духтари президент Озода Раҳмон роҳбари маъмурияти падараш аст. шавҳари Озода Раҳмон, Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки Миллии Тоҷикистон аст ва инчунин соҳиби ширкати IRS мебошад, ки ягона роҳи пулакии Душанбе Хуҷанд Чанакро нигоҳ медорад. ҷолиби диққат аст, ки ширкати IRS аз ҳама намудҳои андоз комилан озод мебошад. Зарифбек Давлатов, шавҳари дигари духтари президент Тахмина Раҳмон аст. як қатор тиҷоратро соҳибӣ мекунад, аз ҷумла бозори чиптаҳои ҳавопаймоӣ, бозори тиҷорати нақлиёт ва ҷавоҳироти тиллоӣ, соҳаи гумрук ва бузургтарин бозори савдои яклухт ва чаканаи корвонро дар шаҳри Душанбе назорат мекунад. мисоли дигар ширкати алюминии Тоҷик Талко мебошад, ки дар дасти додараруси президент Ҳасан Асадуллозода роҳбари Орионбанк мебошад. инчунин домади дигари президент Шамсулло Соибов, ки соҳаи бонкдорӣ, шабакаи мактабҳои ронандагӣ ва озмоишгоҳҳои тиббиро идора мекунад ва инчунин бо тиҷорати сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ машғул аст. ёдрас мекунем, ки истихроҷи маъдан аз ҷумла тилло, дорусозӣ ва ғайраро идора мекунад. бисёре аз ин соҳаҳоро ширкати Соибов инҳисор кардааст. Хотя они последовательно старались не оглашать истинных владельцев Фароза, но